قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хуш омадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. меҳмонои наве ки ба канали мо пайваст шуданд, шуморо низ хуш омадид мегӯям. ана имрӯз хостам дӯстони азиз як намуд салат тайёр кунам ва хостам шумода нишон диҳам. барои мо чӣ дар кора? Картошкаи овда ҷӯшондагӣ, баъд 200 грамм гӯшт, сабзӣ, лаблабӯи сирх, баъд сир, тухм ва анор дар кор мешавад. биен ҳама каса якҷоя тайёр мекунем дӯстони азиз. ба канали мо қариб 60 нафар дар як рӯза пайваст шуданд. ана ба шумо миннатдори хидмат мерасонам дӯстони азиз ки моро дастгирӣ мекунед. дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад. аз ҳар яку яки шумо миннатдорам дӯстони азизам. дар комментария беҳад як савола бисёр одам додагиянд. барои ҳамин мехоҳам ба якчанд комментариҳои шумо ҷавоб диҳам. ана якум комментарие ки ба ман омад: шумо дар кадом шаҳрен? ин савола якчанд нафар ба ман додагиянд. мехоҳам бо дар ҳамиҷа ҷавоб диҳам дӯстони азиз. ман ҳозир дар шаҳри Калужский област зиндагӣ мекунам. қати шавҳарам. соҳиби 3 фарзанди дӯстрӯяк. 2 бача дорам, 1 духтарча. ҳар се кӯдакҳои ман дар хонаи падару модарам. ана насиб иншаллоҳ ба қариби ҳамин 2 моҳ 3 моҳ пас кӯдакам ҳамашон мебиёянд. ман зодаи шаҳри Кони Бодом мебошам дӯстони азиз. 35 сола. дар оила мо 3 фарзандем. калонии фарзанд маем. баъди ман хоҳарам. хоҳарам оила дорад, соҳиби 3 фарзанди нозанин. хоҳарам дар Питер зиндагӣ мекунад. 4 солаи ман хоҳарам надидам. ана шавҳарам мегӯяд биё хоҳарам хабаргирӣ бурам, намемонад. хай мардакам ки розӣ нест, барои ҳамин рафта наметавонам. боз як додари нозанин дорам. додарам оила дорад, соҳиби як духтарчаи нозанин бо номи Хатича Моҳ. ҳозир додари ман дар балница ҳай. худованд шифои комилаш диҳад додарамда, ки ай балница тез ба хона баргарда пеши падару модар ва зану фарзандаш. додарҷони ман ҳозир дар балница ҳай. ана 6-7 моҳ пеш хов карда будем. як бора мазаш гирехтагӣ буд. дига ҳамин хонамон дар 5-ум этажай. дига қувват намекард боло буроя. хай очама хеле аввал нагуфтай чӣ накардай. баъд дига очам мега хароб шида, мега ҳамин рангош заб зард шидай. очам хай бо талхакаф шид. духтур бурданаш. баъд духтур дар дидан и язваш кушода шидай. гуфта чӣ кардан? хунаш 60 шида буд. ба хай ай ҳамон поликлиника гирифтан, каталка қатӣ бурдан, балница да ховаш кардан. ба хай худо ба шукр ҳамин намедонам як қариб 20 рӯз хов рафт. хун додан, чӣ кардан? хунша 110 кардан, ба ҷавоб додан. ба очам гирифта додарма, яъне бачаша ба хуҷанд бурдан, Лелнабод бурдан. баъд дар Лелнабод дидан духтуро. баъд очама ба фикрам намедонистанд ки худи очам онкологический касал дорад. баъд духтур ай ҳамон додарма рӯдаҳош анализ мегира, функсия мекуна. ба мебуроя очама мега ки подозрени рак мега. ана дига ҳамин очам гирия мекуна. гирия то хонара ҳамин ҳунга зада гирия мекуна. ба худо ин рӯзора худованд ягон каса нишон надиҳад. очам ки худашам хеле касалай. ӯ анализи додарма гирифтан, душанбе рӯй кардан, 8 рӯз баъд омада буд. ана дига ҳамамон гирия мекунем. мо дар Россия, хоҳарам дар Россия, имона занг мезанем. ҳама гирия мотамай. баъд ки додарам соз шава бихеза, гуфта не худо ба шукр ҳозир нағз буд. ҳозир ина бо 6 моҳ гузаштад. бо ҳаваи ҷош дар карда истад. бо ина дар балница хов кард.
то ҷавоби ҳаваи анализ омадана я чӣ шида будем ба худо. ҳами қазиқ шидагӣ будем. ай ҳамада очам кадом вақти занг намезанам очам ҳами гирия дора, ҳами гирия дора, чашмош варам мекуна, давлениё баланд мешава. ба худои ин рӯзора хайрият бо паси сар кардем. баъди як ҳафта бо очам занг мезанам ада гирия дора. рости гап талхакаф шида будам. гуфтам оча тинҷиай? очам гуфт бачам анализои додарат соз буромад. ман гуфтам агане чӣ ба гирия мекунӣ? гуфтам талхакафм кардӣ. мега бачам ин ашки хурсандӣ ай. мега худо ба шукр бачам касали раг набудай. ба худо ин рӯзора худованд ягон душман ма нишонатие. ин як рӯзи сиёҳ буд. то ҳамин як ҳафтара мо мурда будем аждад кардани анализора. хулоси гап ҳамаи беморона худованд ҳамашона шифо диҳад. дӯстони азиз, наздикони ягон инсон касал нашава, и дардора набинанд. ана даиҷа боша ман салатома тайёр кардам. салатом тайёр шид. ана шавҳарам да сюрприз кардам, аку салат кардам. инам хай якум бор карда истам. ба фикрам ки хай якум борам боша соз омад. ана бо шавҳарам занг задан. 2 рӯз пеш ош кардагӣ будам. гуфтан ки занак ош бикӯ ки. гуфтам пага ман яду аму ҷураи урус дора. ҳаваёда гуфт бояд ман ош барам. ош заказ кардан. ба маҷбур хестам дар рафта ош тайёр кардам. гуфтам хай агане ябора ужин монда ош мехӯрем. гуфта чӣ кардам? ош кардам яду контейнерда барои ҷурао шагирифта мондам. ана даиҷа боша ману шавҳарам ҳозир хӯроки шом мехӯрем. дӯстони азиз, торти дина кардагим ҳоли набурида будам. ина ҳозир мебурем, мебинем чӣ хел омадай. касоне ки хӯрда иста бошанд шумо дар иштиёи таом, мо дам ҳамчунин. дӯстони азиз, ана ҳозир ману шавҳарам хӯроки шом мехӯрем. як саволи хоҳармай апамай намедонам. ана як саволам додан ки дар ҳамин чӣ комментария мақсад модартон се кӯдаки шуморо нигоҳ мекунанд одами касалай гуфта. ана не худо ба шукр дар хона мо келин дорем. келинмон худованд умрша дроз куна. ана кӯдакҳои мара келинмонам нигоҳ мекунанд. ҳозир очам кор карда истай. се кӯдаки ман қатъи келинмон ва дадам қатъиан. ана очам саҳри соати 8 кор мераванд. соати 6 бегаҳ мебиёянд. беҳад салати хушрӯ омад. ана ман якум бора хӯрда истам даиҷа. беҳад мада маъқул шид. ҳоли насиб бошад хай тамом шид. ба фикрам бо тайёр мекунам. ана ҳамаи чизе ки дар хона ҳаст, дастрас ҳаст. ҳатман шумоям ба наздикони худ тайёр кунед. дӯстони азиз, даиҷа бошад торти черепаха ман буридам. ана як шаб истод. беҳад хушрӯ питатса кардай кремош. ана ям мулоима ки хушрӯак омадааст. хай ина и буд влоги имрӯзаи мо. то влогҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед. дӯстони азиз, хайр то боздид.